варзишгоҳи марказии ноҳияи рӯдакӣ мавсӯм ба Нефтянек маротибаи чорум бозии байни дастгоҳи Кӯктош ва Истарафшани шаҳри Истарафшанро ба оғӯш мегирад. Ва дар ин рӯз ҳарчанд мухлисон хеле дар варзишгоҳ кам буданд, ба ин нигоҳ накарда мо доварро нишон додем. Ин Насим Ҳамидов аст, ки дар ин ҷо масъулият дошт ва футболбозони дастаи Кӯктош бо пироҳанҳои зард дар майдон ҳунарнамоӣ доранду Истарафшан бо пироҳанҳои сафед. Капитани дастаи Истарафшан бо 9 голаш ба ин бозӣ омад. 5 голи задааш аз рафти бозӣ ва 4 тои дигараш аз зарбаи пеналти. Ҳоло ҳуҷуми футболбозони дастаи Кӯктошро бубинед. Аз ин ҷо шурӯъ мешавад. Нодирбек Иброҳимов сипас тӯбро ба Муҳиддин Одилов мепартояд. Муҳиддин Одилов ду маротиба ду нафар муҳофизатгарони дастаи Истарафшанро ин ҷо дар ҳолати ногувор мемонад ва боз як Собирҷон Холматов тӯбро ба марказ мепартояд. Ин ҷо бошад бо як зарбаи ниҳоят хуб Бунёд Шодиев дар дақиқаи сеюм хеле барвақт ҳисобро боз мекунад. Ҳоло бори дигар ин ҳолатро бубинед. Хеле хуб ҳам ҳаст. ин ҷо Азизбек Султонов капитани даста ҳам дар вақташ тӯбро бо сар ба қафо партофт ва Бунёд Шодиев зарбаи хуб зад. ҳуҷуми футболбозони дастаи Истарафшан аст. Ҳоло онҳо дар рафти ин бозӣ чанд ҳолати хуб ҳам дар қисми аввал доштанд, вале ба комёбӣ муваффақ нашуданд. Вале дар рафти бозӣ ин ҷо як ҳолати як дилбеҷокунанда ба вуҷуд омад ва мо аз Амҷон Муродовро мебинем, ки дар ин ҳолат корти зард мегирад ва ӯ дидаи дониста худро ба болои капитани дастаи Истарафшан ҳаво дод. Илҳомҷон Баротов ва довар ҳам қазияи худро хуб қабул кард. Ҳоло бубинед бори дигар довар хеле наздик аст. Тӯб дур рафт, вале ӯ худро ба метавонист ки нигоҳ дорад, аммо барои капитан Илҳом Баротов партофт ва ин ҷо метавонист довар ҷазои аз ин ҳам бадтарро ҳамчун дидои дониста бубинед ҳамин ҳолатро дар ҳаққи Азамҷон Муродов раводунад. Дар варзишгоҳ мухлисон кам буданд, аз он хотир ки Кӯктош дар зинаи охири ҷадвали мусобиқот буду Истарафшан дар зинаи сеюм. Ҳоло боз як ҳуҷуми Амирҷон Сафаров боз ду нафарро мегузарад ва як зарбаи хеле хубаш аз назди дарвоза мегузарад ва бозигари дастаи Кӯктош ба ин тӯб намерасад. Агар не қариб голи дуввум аллакай дар ин ҳолат ба қайд гирифта мешуд. Ҳоло бубинед чӣ гуна хуб мегузарад. Манучеҳ ин ҷо буд. Баъдан ба ин тӯб футболбози дастаи Кӯктош нарасид, вале дар ин ҷо капитани даста хеле хуб кор кард. Бубинед як зарбаи ниҳоят қавӣ, устувор, шоиста, ки тӯри дарвозаро боз дар дақиқаи 21 ба ларза овард ва Кӯктошро 2-0 ба сафи пеш бештар, яъне бартавиашро бештар кард. ин ҷо муҳофизатгарон ба хато гиров доданд. Бубинед ҳоло ин зарба чӣ гуна иҷро карда мешавад ва дарвозабони дастаи Истарафшан Қурбонали Бобоев ҳам хеле қафо монд ва ин ҷасташ ба ӯ кӯмак накард. Зарбаи кунҷӣ барои футболбозони дастаи Истарафшан ин аз хатарноктарин зарбаҳое буд, ки Аҳлиддин Ҳабибуллоев хуб бозӣ кард ва ин ҷо Шаҳзодҷон Маъмурҷонов тӯбро бардошт. Шаҳзодҷонро бубинед хеле ин ҷо дар ин бозӣ ҳам моҳирона бозӣ карда буд. Бинед бо як расиши кӯтоҳ тӯб аз дарвоза берун мешавад ва боз футболбозони дастаи Истарафшан зарбаҳои зиёди кунҷӣ мезананд, аммо дар бисёр маврид футболбозон якдигарро хуб намефаҳмиданд. ин аслан дар марказ эҳсос мешуд. Ҳоло бубинед ин ҷо бале бархӯрди дарвозабон Аҳлиддин Ҳабибуллоев бо Илҳомҷон Баротов ин ҷо ба қад гирифта шуд. Футболбозони дастаи Кӯктошан зарбаи дигар мезананд. Бунёд Шодиев бисёр ҳам як зарбаи кунҷиро ончуне мезанад, ки бо душворӣ ин навбат Қурбонали Бобоев бо як сейфи олӣ онро бармегирад. Бори дигар бубинед Қурбонали дар ҳақиқат ин ҷо хуб кор кард. Қариб буд тӯб вориди дарвоза ҳам мешуд агар Қурбонали намебуд, аммо ин ҷо дар натиҷаи вайроншудани қоида боз зарба аз назди дарвоза буд, вале боз Қурбонали Бобоевро дидем. баъди зарбаи Азамҷон Муродов боз як корномаи дигар кард. Ист дар бозӣ хеле зиёд буд. Ист дар бозӣ хеле зиёд буд. Қоида вайронкунии хатоҳо ҷой доштанд. Кортҳои зард ҳам буданд. Азамҷон Муродов корти зард гирифт. Фаридун Деҳқонов инчунин Манучер Ахмедов ҳам кортҳои зард гирифтанд. ҳоло такрорро бибинед. Азамҷон Муродов чӣ гуна зарбаи тирвор, тӯбвор мезанад
ва дар ин ҷо ба ғайр аз баргардонидан Қурбоналӣ Бобоев дигар чорае надошт, дошта гирифта намешуд. ҳоло ин зарбаро бубинед, бозигари ҷавон аст. аз Анҷом Муродов дар нимаи дуввум ба дастаи Кӯктош омад ва хуб ҳам ҳаст. ин ҷо лаҳзаҳои охири қисми аввал аст ва футболбозони Истаравшан метавонистанд як тӯбро дар ин ҷо тағйир диҳанд. Бубинед ҳоло Фаридун Деҳқонов чӣ гуна тӯбро хуб мебардояд ва Аҳрорбек Уктамов ин бозингари беҳтарини ҳамин даста дар ҳамин давр буд ки ӯ чун қади баланд дошт, муҳофизатгар ба хати ҳуҷум меомад ва ба ҳуҷумкунандагон ёрӣ мерасонид. ҳисоби 2-0 дастаҳоро ба танаффус бурд ва дар нимаи дуюм сармураббии дастаи Истаравшан Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев тағйироти ҷиддӣ дар ҳайати даста бар ҷо гузошт ва дар натиҷа бозии дастаи Истаравшан беҳтар шуд. ҳоло бубинед ин ҳолате ки метавонист бо гол анҷом ёбад, аммо Муҳаммадалӣ Азизбоев ки нав ба майдон омада буд, метавонист бо аввалин расишаш тӯбро ворidi тӯри дарвоза кунад, аммо ин корро карда натавонист. Ҷаҳонгир Сафаров ҳам инчунин ҳоло дар ин ҳолате ки мо шумо дидем, Аҳрорбек Уктамов ҳам ин ҷо ҳузур дошт. ҳоло бубинед ин Муҳаммадалӣ аст, сипас боз ин ҷо Аҳрорбек Уктамов аст. фурсати мувофиқро барои гол задан истифода набурданд ва онро барболуданд. боз як ҳуҷуми дигар, боз як имконоти дигар, боз як зарбаи Муҳаммадалӣ, тӯб ба даст нарасида буд ва футболбозони дастаи Истаравшан фишорро ба сӯи дарвозаи Кӯктош хеле зиёд карданд. як ҳуҷуми дигари онҳо Муҳаммадалӣ Азизбоев ин ҷо ӯро аз пой меафсонанд, аммо дар мавриди дуввум дар муқобили ҳамлагари ин даста Ҷаҳонгир Сафаров қоида вайрон карда мешавад ва зарбаи ҷаримавӣ. дар назди тӯб капитани дастаи Истаравшан Илҳомҷон Баротов аст. мо медонем ки ӯ хеле зарбаҳои қавӣ дорад, устувор дорад ва ин ҷо ҳам бори дигар ба маҳорати ӯ қоил шудем. ҳоло ба Аҳлиддин Ҳабибуллоев мениград дарвозабон ва зарба мезанад ва ин тӯбро Аҳлиддин дошта наметавонад, баргардонида наметавонад. Илҳом бошад он қадар шодӣ ҳам наметавонад. як тӯб дар ин вақт рабуда шуд, ҳисоб ҳам тағйир ёфт, 2-1. боз вақти зиёд барои баробар кардани ҳисоб. бубинед ин маҳорати фардияш чӣ гуна зебо буд. бо Сафаров хуб ин ҷо бозӣ карданд ва футболбозони дастаи Истаравшан дигар ҳамеша дар хати ҳуҷум қарор доштанд. ин дастаҳо тавре ман гуфтам, ҳоло бояд Муҳаммадалӣ Азизбоев ҳамин ҳуҷумро мо аз он ҷо шурӯъ кардем ки ӯ онро бо гол анҷом дод, вале довари канорӣ нишон медиҳад ки ин ҷо берун аз қоида, яъне дар ҳолати шояд ғайрибозӣ ё нобозӣ қарор доштани ин бозингар зада шуда бошад. аммо чун мо нигоҳ кардем, ин ҷо ҳолати нобозӣ набуд. баръакс муҳофизатгар Назаров ин ҷо буд ки Муҳаммадалиро аз назар дур кард. баъдан Холматов ҳам тӯбро баргардонид, тӯб ба даст нарасида ворidi тӯри дарвоза шуд. ҳисоб ин ҷо бояд ба инобат гирифта мешуд ва баробар мешуд. баҳсҳо ҳам зиёд буданд, вале довар маҳз ҳамин доваре ки мо гуфтем Насим Ҳамидов ин голи задашударо ба ҳисоб нагирифт ва дар натиҷа футболбозони дастаи Истаравшан боз ҳуҷуми худро болупар доданд. Аҳрорбек Уктамов буд бори дигар, вале Аҳлиддин Ҳабибуллоев бехатогӣ бозӣ мекард. дақиқаҳои ин охир ҳам бо ҳуҷумҳои пайдарпайи меҳмонон паси сар мешуд ва тавре гуфтем футболбозони дастаи Истаравшан дар сурати бохт аз зинаи сеюм ба чорум мефаромаданд. ин яке аз ҳуҷумҳои камшумори футболбозони дастаи Кӯктош аст ки дар дақиқаҳои охир гузаронида шуд. он қадар пуршиддат набуд, вале футболбозони дастаи Истаравшан ҳуҷумҳояшон барқвор буд. ин дастаҳо бо ҳам тавре гуфтем ин ҳаштумин бозиашон ҳаст. 7 бозӣ гузарониданд ки дар 3 бозӣ Кӯктош ва дар 1 бозӣ Истаравшан ғалаба кардасту халос. ва аз нигоҳи он нишондиҳандаҳое ки ин ҷо ба қайд расиданд аз рӯи омор, ин ҷо бештар ҳуҷумҳои зиёд аз ҷониби футболбозони дастаи Истаравшан буд ва онҳо дар муқобили 10 зарбаи футболбозони соҳибони майдон 16 зарба заданд. хуб аз нигоҳи
зарбаи кунҷӣ бартарӣ бар ҷониби Ко'ктош буд. Аммо ин вохӯрӣ ки хеле ҷолиб ҳам ба назари мо намуд, бо ҳамон хатои довар ва инҷо Кумитаи одоби Федератсияи футболи Тоҷикистон ин лаҳзаҳоро боз ба нақша мегирад, мебинад ва қарори худро ба тасвиб хоҳад расонид. Ин аз охирин умедҳое буд барои Истарафшан ва вохӯрӣ бо ҳисоби 2-1 бо пирӯзии дастаи Ко'ктош анҷом ёфт. Ко'ктош ҳамон дар зинаи охири ҷадвали мусобиқот боқӣ мемонад.